ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Имрӯз мо бо шумо дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем. Дарси 14 аст. Агар шумо дарсҳои гузаштаро тамошо накарда бошед, ҳатман тамошо кунед, зеро ки ин дарсҳо ба шумо кӯмак мекунад, то ки дар забони русӣ ҷумласозиро омӯзед. хуб, мо бошад бо шумо дарсро оғоз мекунем. Ассалому алайкум. Анакнун шумо метавонед аудиокитоби моро аз Play Market скачат карда дар телефони худ установка карда забони русиро омӯзед. барои ин ба Play Market медароед ва забони русӣ барои навомӯзон менависед. Программаи мо ҳамин тавр аст, значоки программа ҳамин тавр аст. Ҳатман ҳамин программаро дарёфт карда скачат кунед. ё ки набоша, ссилкае ки дар описанӣ ва дар комментарии ҳамин видео шудааст, бо тариқи ҳамон низ дароед. Программа бениҳоят содда сохта шудагӣ аст. Бо кӯмаки ин программа шумо метавонед забони русиро аз нол омӯзед. Албатта китоби чопӣ ба шумо дар кор бошад, агар ба ҳамин номерҳо бо тариқи WhatsApp, Telegram нависед. Доставка танҳо дар дохили Россия ҳаст. ҳозир мо бо шумо ҳамин калимаро ба забони русӣ бо кӯмаки луғатҳо тарҷума мекунем. Ту дар фабрика кор мекунӣ? Ту дар фабрика кор мекунӣ? Ин вопрос, яъне савол аст. хуб, аломати савол дар охир истодааст. Пурсида истодааст ки ту дар фабрика кор мекунӣ? ҳозир бо кӯмаки луғатҳо тарҷума мекунем. Ту мешавад ти, ту мешавад ти, дар мешавад на. барои чӣ на дар охир ба шумо мефаҳмонам. Кор мекунӣ мешавад работаеш, работаеш, кор мекунӣ. ва фабрика мешавад фабрика. ҳамаги 4 дона луғат шумо бояд ҳаминҳоро якҷоя карда ба забони русӣ ҷумла созед. Видеоро стоп кунед, ҷавоби худро дар дафтари худ нависед. Ман ҳозир ба шумо вақте ки ҷавоби дурустро навистам, албатта хатогиҳои худро ислоҳ мекунед. Агар хато накунед, агар албатта табрик мекунем. рафтем. хуб, беҳтарин фикр мекунам ки ҳама ҷавобро дуруст ёфт ва албатта он ҷавобе ки шумо доштед ҳамин тавр аст. Ту дар фабрика кор мекунӣ? Ты работаешь на фабрике? Ты работаешь на фабрике? Бинед. Барои чӣ на фабрике? Не в фабрике, а на фабрике. Мефаҳмонам. хуб, медонем ки на ин ҷои берун, яъне на ин ҷойҳое ки кушода аст истифода бурда мешавад. Мисол, на остановки ҳамхел, на улице. В бошад агар дар чизҳое ки дар дохил ҳаст. Мисол, в комнате, в школе, в университете. дар ин ҷо низ ҳамин хел аст. Фабрика бениҳоят чизи калон аст ва ба ҳамин хотир ҳам на фабрике мешавад. На фабрике, на заводе. ҳаминро дар хотир гирифта монед. На заводе, на фабрике мешавад. Не в заводе. Мисол, я работаю на фабрике, либо на заводе. Не в заводе, либо в фабрике намегӯем. умедворам ки на ва в ба шумо фаҳмо аст. яъне предлогҳои на ва в ба шумо фаҳмо. ин тавр бошад, мо мегузарем ба дигараш. ҳозир ба ту ҷавоб дода наметавонам. ҳозир ба ту ҷавоб дода наметавонам. мебинем, ҳозир мешавад сейчас. ҳозир мешавад сейчас. хуб, ба ту мешавад тибе. наметавонам, не могу. ва ҷавоб дода, умуман ҷавоб додан ва ҷавоб дода мешавад ответит. ответит, ҷавоб дода. хуб, ҳозир ба ту ҷавоб дода наметавонам. ба шумо якчанд сония вақт медиҳам. ҷавоби худро ҳатман фикр кунед ё ки дар дафтари худ нависед. баъд ман ҷавоби дурустро нишон медиҳам. рафтем.
хуб, беҳтарин. Умедворам ки ҷавоби шумо ҳамин тавр буд. Ҳозир ба ту ҷавоб дода наметавонам. Сейчас не могу тебе ответить. Сейчас не могу тебе ответить. ҳозир ба ту ҷавоб дода наметавонам. хуб, агар шумо ҷонишинҳои фарқи ёки ҷонишинҳои шахсии фарқи тарзи истифода бурдани ҷонишинҳои тибе ва тибяро надонед, агар дар дохили канали мо дар ҳамин YouTube шумо метавонед ҳамин дар бораи ҳамин тибе ва тибя видеоро дарёфт кунед, зеро ки ман дарси алоҳида дар бораи фарқ ва тарзи истифода бурдани тибя ва тибе баровардагӣ ҳастам. мегузарем ба дигараш. ман ба иҷора квартира гирифтан мехоҳам. ман ба иҷора квартира гирифтан мехоҳам. хуб, ман мешавад я, ба иҷора гирифтан мешавад снят. снят гирифтан яъне ба иҷора гирифтан. снят мешавад умуман гирифтан, ба иҷора гирифтан низ снят мешавад. хуб, хачу мешавад мехоҳам, квартира мешавад квартира. ҳозир шумо ҳамин чорта ибораро, чорта луғатро якҷоя карда ҷавоби худро бояд нависед. ба шумо якчанд сония вақт. хуб, беҳтарин. ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. ман ба иҷора квартира гирифтан мехоҳам. Я хочу снять квартиру. Я хочу снять квартиру. калимаи аренда, яъне аренда низ иҷора мешавад, онро шумо метавонед истифода набаред. ҳамин тавр низ шумо метавонед гӯед ки ман мехоҳам, яъне квартира ба иҷора гирам. Я хочу снять квартиру. ман ба иҷора квартира гирифтан мехоҳам. ин ҳам албатта шакли дурусташ ҳаст, бе истифода бурдани аренда, яъне иҷора. хуб, мегузарем ба дигараш. оё шумо намедонед ки почта дар куҷо ҷойгир аст? дар ҷои ҳамин почта шумо любой калимаро метавонед монед. мисол, магазин дар куҷо ҷойгир аст, намедонам, банк дар куҷо ҷойгир аст, ёки остановка дар куҷо ҷойгир аст. ин савол умуман универсальный аст. Как хотите, так можете использовать. Хорошо, вот. Шумо мешавад вы намедонед, не знаете, не знаете. Знат ин донистан, а гӯем ки намедонед, и пурсида истодааст. Не знаете. хуб, ҷойгир аст, находится, находится. ҷойгир будан, ҷойгир аст. хуб, дар куҷо, где. хуб, дар ин ҷа чӣ хеле ки мебинед, боз 4 дона ҳамагӣ луғат аст ва шумо бояд инҳоро якҷоя карда ба забони русӣ ҷумлаи худро созед. боз ба шумо якчанд сония вақт ҷавоби худро нависед ва ман дар охир боз як чизро мефаҳмонам. хуб, умедворам ки ҳамаатон ҷавобро дуруст ёфтед, зеро ки дар ин ҷа ягон ҷумлаи қиинӣ набуд, мушкил набуд. оё шумо намедонед ки почта дар куҷо ҷойгир аст? Вы не знаете, где находится почта? Вы не знаете, где находится почта? оё шумо намедонед ки почта дар куҷо ҷойгир аст? калимаи оё тарҷума намешавад. Дар забони русӣ хеле калима нест. ба ҳамин хотир оё аз ин ҷа меравад ва дар ҷои почта шумо метавонед дигар чизро монед. Вы не знаете, где находится банк, где находится магазин, где находится остановка, где находится, не знаю, что там, метро, ягон чизи дигар. Умуман ҳамин дар ҷои почта метавонед любой калимаро монед. Ба ҳамин хотир ман ин калимаро ба шумо нишон додам. хуб, дигараш. бо ман ба тӯй рафтан мехоҳед? бо ман ба тӯй рафтан мехоҳед? мебинем. мехоҳед умуман хостан хатид мешавад ва мехоҳед гӯем агар хатите. хатите мехоҳед. хуб, рафтан пайти. бо ман со мной.
со мной нависта мешавад. Аз хотир намебарам. С мной не, со мной. Хоб туй мешавад. Свадьба. ба мешавад на. Яъни ба туй гӯям агар на свадьба. Ҳамихел ҳозир мебинед ҷавоби дуруст ва боз мефаҳмонам. хуб дар ин ҷа чӣ хеле ки мебинед 5 та луғат аст ва ин луғатҳоро шумо бояд якҷоя карда албатта дар забони русӣ ибора созед. Яъне ин калимаи ҳамаашро якҷоя карда калимаҳоро албатта ҷумлаи русӣ созед ва шумо якчанд минут вақт, якчанд секунд тоист. хуб беҳтарин. Умедворам ки ҷавобро албатта шумо ҳамин тавр нависед. Ҷавоби шумо ҳамин тавр буд. Бо ман ба туй рафтан мехоҳед? Хотите пойти со мной на свадьбу? Хотите пойти со мной на свадьбу? Бо ман ба туй рафтан мехоҳед? Албатта ба туй мешавад на свадьбу, не в свадьбу, а на свадьбу. умедворам албатта ин низ ба шумо фаҳмо ҳаст. хуб мегузарем ба дигараш. ҳозир мо бояд чӣ кор кунем? ҳозир мо бояд чӣ кор кунем? Ин низ савол аст. хуб чӣ мешавад? Што? мо мешавад мы. Чӣ хеле ки дидем дар дигар албатта дигар калимаҳо. кардан мешавад делать. ҳозир мешавад сейчас. бояд должны. барои чӣ должны? Барои он ки мы, мо. хуб албатта чӣ хеле ки дида истодаед дар инҷо низ 5 та ҳамаги луғат ва инҳоро бояд якҷоя кунед. ҳозир мо бояд чӣ кор кунем? Што чӣ мешавад? Мы мо. делать кардан. должны бояд. сейчас ҳозир. рафтем. хуб умедворам ки ҳамаатон ҷавобро дуруст ёфтед. ҳозир мо бояд чӣ кор кунем? Что мы должны сейчас делать? Что мы должны сейчас делать? ҳозир мо бояд чӣ кор кунем? хуб умедворам дар ин ҷа барои шумо ҳама чиз фаҳмо аст. ва дӯстони азиз дар ҳамин ҷо дарси 14-уми мо ба охир мерасад. агар то ҳол шумо ба канали мо обуна нашуда бошед ҳатман обуна шавед. бо кӯмаки канали мо видеодарсҳои мо шумо метавонед забони русиро албатта самостоятельно бепул омӯзед. бо шумо ман Лутфулло Илмуродов будам. То дарсҳои дигар дар паноҳи Аллоҳ бошед.